салом алейкум дӯстони азиз, сазе назен саломатиё хубай пеши апай зумрад омадагем. Шанузара бинен видеора сар накарда аллакай новинкара шумода нишон додестай. Хушрувая фасон и чансмай Я 450 акция кадем 350. диден духтаро и қаб хушрувай ранги бархад метова. Дигар асветкошам аст. Ҳозиҷада назди апай зумрад бояд меҳмон биёяд. дар дигар наворо ҳатман меҳмон омад мо нишон метем шумода марама нигоҳ куненда апай зумрад ҳам қакуртои хушровардагай бинен 350 сомона ранги яму якнимазора метова ҳам блескаш ҳам фасонаш як бор умумӣ карда ами новинкои апай зумрад ҳама шумода нишон тем да духтаро маҳқултон мешава. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 3 қаторҷои апай зумрад ваҳ иёра бинен охи духтаро новинкои хушровардаи апай зумрад инчунин акция шуморо интизорай тамошобинони азиз ҳамаи ҳаминоро апай зумрад барои шумо махсус овардагай арзон кардагиян ҳам аз ин тараф ҳам аз ин тараф акцияй ҳатман омада тамошо кунед духтарако. тамошобинони азиз меҳмони деринтизори мо омадан. хуш омаден апаҷон. омаден бинен чӣ борои хушровардаи апай зумрад аҷоибо беҳад зебандаҳо беҳтарин хушрова дигар цветошам ҳаст апа ина 350 сомонӣ тамошобино ино натуралкаян блескша бинен ранги королевский бархатай копиялюксои якнимазора кирта тамошобино ҳатман биёин ҷои апай зумрад. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза дасти чап 3 қатор анаи модель бо фарзонаи хуршедай бинен чӣ хушру фасон ҳамаи ҳаминора акса кардагиян киртаи моделя бинен апа чӣ хушру и чанд пулай и расветка дораш ҳануза як борак расветкошам нишон тиен тамошобино бинан барое ки шумо да зебанда мегиранд. ира бинен чӣ хушрува ира бинен ҳамқа цветои хушру дора тамошобино иноро чанд карден ина иноям натуралка материалаш нигоҳ кунед блескша худаш маълумай бинен ҳамаи ҳамино копиялюкси Туркияю Дубай марамад тамошобино интихоб кунен доставкатон мекунанд. 350 сомон. тамошобинони азиз бори новинка дар ҷои апай зумрад ира бинен чӣ хушрувай копиялюкси Дубай бори нав ино чанд пулан хушруш ҳанузай чанда ина 400 сомонай акция кардагиян 350 сомон ино копиялюксои дубайски инаму ҳастку навор гирифта будам духтаро оригиналора копиялюксай бинен чӣ хушру танадам аҷоибот меиста ду фасон шавовардаи апай зумрад ҳатман биёин ай пеш бинен бовар куненам қазебандаи ай танада ай пеш бинен бо аҷоибот хушрувай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза дасти чап 3 қатора ҷои апай зумрад духтарако омада натонен бинависен доставкатон мекунанд нигоҳ кунед размерош чӣ хелаш ҳануза 46 то 58 размер аст диден духтаро ина барои ягон ҷо рафтан туй рӯзои хирсандӣ варианти беҳтарин. я бор дига ҳаму моделшам нишон тая пеш ина моделшам қа хушрӯи танада духтаро нигоҳ кунен охе чӣ фасонай намеги ки ҳамин мисол копиялюкс боша ранги оригинал метова. апай ра бинен чӣ хушрӯ апай зумрата диден чӣ бори навовардай фасон 350 сомон ира бинен ина духтарако беҳтарин вариант 350 сомон барои шумо фасон ҳамаш на китфоша бинен тамошобино ҳамаш сангчои сваровскияй кори дастӣ рафтагай ишам акция тамошобино бинен чӣ хушру ҳамаша арзон кардагиян дар ҷои апай зумрад тамошобино ҳанамин болопӯшое ки пӯшидагиян 450 кам набуд ҳозир 350 сомон иёш чанд сом 330 сомон ана ин намудош бо 330 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор духтарако 12 дарвоза 3 қатор ҷои апай зумрад ира бинен чӣ хушрувай чӣ зебандай фасонай духтарако имконияти омадан надошта бошанд рақамашон ҳаст нависен доставкатон мекунанд.
шубачаи фасона аҷоиб хушрӯй набинед. иқа арзон карда япай зумрат. дидин 300 сомон да ки шуба метия танҳо апай зумрат тамошобино бо размерошон медонин чӣ хел калонай размери то 60 будай. дидин то 120 килога зана метона шубача пайдо куна ҳамагӣ дар 300 сомон. ина апай зумрат ғами ҳамаи шуморо хӯрдай зана занҳои азиз ина размерои калони фасон овардагиантона биёед. ира бинем тамошобино модели новинкаи фасон дар ҷои апай зумрат копия люкси туркӣ и чанд пул шануза 450 сомон аксия кадем. ина 500 сомон будан 450 сомон аксия шидагиай. 400 метр. ина диден духтарако бо аз номи канали мо омаден 400 сомон диден ман шуморо через кардестам ҳатман биёен пеши апай зумрат бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 3 қатор дасти чап иқа хушрӯае размеро чӣ хелан шануза ай 46 то 56 размер ҳастай хушрӯа туёна ягон ҷо рафтанда варианти беҳтарин духтаро дастафка доранд паго ҳамаи цветош бо мебиёяд. Раз продажа молҳоя дар ҷои зумрат арзон кардем. Ана ин куртаҳо 130 сомон. Мана инҷа мебини ҳамашон 130 сомон. Ана инҷа да бошад ин 350 сомон. Инам аксия расуда. Ана инҷа бошад ҳамач аз нархҳои 350 сомон 280 сомон. Гӯш кунед. Ина ҳамин чиза мегӯфре аз 450 сомон ҳозир 300 сомон кардан. беҳтараш хутон биёӣ ба чашмои хутон бинӣ аксияи нав борои нав овардагӣ ана мехел ҳе 12 дарвоза охи ҳа 3 қатор тарафи дасти чап о зумрат марҳамат кунед мардум мо шумоям мунтазирем аксияи калон дар ҷои зумратхон. бисёриҳо интизор буданд ки апай зумрат кай распродажа мекунад марҳамат шануза распродажаҳоро нишонте вай қа хушрӯвай дидан 150 сомон анамхе халатҳои фасон ина 130 сомон сангча доранд бинен инамҷа ҳамаш распродажаяй қа хушрӯванаи марҳамат ина духтарако каседа дар кора иё чандиян 150 сомон 130 сомон куртои фасон дар ҷои апай зумрат ина диден чӣ хушрӯчанд бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза духтаро дасти чап 3 қатор ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран касоне ки омадан наметонанд нависен дастафкатон мекунанд иқа хушрӯи чанд сумай 150 ва ира бинен духтаро 150 сомон беҳтарин вариантҳо ишам хушрӯа духтаро нигоҳ кунед ҳама и бо датанам хушрӯ меиста ина дар кортон боша рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен дарава как шумода дастафка мекунанд интихоба бинен чӣ хел зиёдай ҳамаи ҳами 150 130 сомон шидагиай мана и шаишда хушрӯ моделакора дидестен ина 12 дарвоза тарафи тило бозор дасти чап 3 қатор ҷои апай зумрат духтарако дер накунен ҳар рӯзе қариб апай зумрада бор мебиёя ҳар рӯзе новинка меёран ино ана моделу мана модел тамошобинони азиз бори новинка дар ҷои апай зумрат хушрӯгиша бинен шанузаи расветка дора тамошобинони азиз нигоҳ кунен талхабаргаш омадагиаю сиёҳуш омадагиай яна муд хушрӯчай копия люкси дубай ина акция рафтестай дар ҷои апай зумрат фасониша бинен 350 сомон халат кардиган 300 сомон барои шумо тамошобино 300 сомон марҳамат интихоб кунен дарава как дастафкатон мекунанд бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза дасти чап 3 қатор ҷои апай зумрат духтарако дига фикр накунен ягон ҷо рафтанӣ бошен куртаи хушрӯ надошта бошен биёен дар 300 сомон куртаи фасона апай зумрат шумода пешниҳод мекунад ира бинен тамошобино тамоман фарқ намекунад аз 1,5 курта ира бинен бо ҳамаш остина кошкати сангча дора муҳрачаоша бинен охи апай зумрат бинен чӣ қа куртаи хушрӯра шумода копия люкс карда оварда и нархиш чанда шануза
450 بود 350 سومون. دیدین 450 سومونه شما در 350 سومون حتما پیش اپای زمرد بیاین دخترکو. اینم خیلی کرتای فسون گرفتنی باشن بیاین. بازار کاروان طرف تیلا بازار 12 دروازه دایم دستی چپ سیم قطار. ببینن رسوت کوشا با چه خوش شکلاتنی سیاه اینه цвет خاکیش بیاین نزدیک یک بار دیگه سانچوش نشون تیم ای اخیرا ببینن دخترکو رنگ مو اوریجینال بوینم خیلی کاری دستی کرده پیشنهاد کردن که دخترکای ما خوش رو پوشن. حتما بیاین دخترو. رقم اپای زمرد هست در روی اکران. اینا کسانی که امکانیت اومدن ندارن نویسن شونا در روکک شما دا کرتای فسون دستافکا میکنن.